салом бинандагони хабартиҷӣ, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. дар шаҳри хуҷанд маркази маъмурии суд ба бунёди коргоҳи нави истеҳсолӣ оғоз намуданд, ки ба тавлиди яхдону телевизор ва дигар анвои техникаи маишӣ машғул хоҳад шуд. ин корхонаи нав, ки Риас Инглинг гуфта мешавад, аввалин корхонаи истеҳсолкунандаи телевизор, яхдон, кондитсионер ва дигар техникаи маиши ботамғаи миллӣ дар кишвар ба ҳисоб хоҳад рафт. аз ширкати Риас Инглинг ба мо иттилоъ доданд, ки аз зимнан дар 1 гектар замин дар минтақаи шимолу шарқии шаҳри Хуҷанд ба сохтмони ин коргоҳи истеҳсолӣ шурӯъ карданд. бунёди ин корхонаи нави истеҳсолӣ аз сӯи соҳибкори ватанӣ роҳандозӣ карда мешавад. анҷоми корҳои сохтмонӣ Риас Инглинг муддати 2 сол пешбинӣ шуда, қарор аст молҳои тавлидотии ин коргоҳ аз қаблияи яхдону телевизор, кондитсионер ва таҷҳизотҳои ҷомашоӣ бо тамғаи ватанӣ дар баҳори соли 2021 дар бозор арза хоҳанд шуд. бино ба гуфтаи менеҷери техникии Риас Инглинг, солонаи иқтидории истеҳсоли ин корхона аз 146 000 дона мол, аз ҷумла 50 000 дона телевизор, 30 000 дона яхдон бо навъҳои гуногун, 30 000 дона кондитсионер ва аз 36 000 дона таҷҳизоти ҷомашоӣ иборат хоҳад буд. масъулони ин корхонаи навбунёд дар Хуҷанд мегӯянд, барои истеҳсоли ин теъдод мол дар кишвар имкониятҳои истеҳсолиро дар назар гирифтаанд ва барои расидан ба ин нишонаҳои истеҳсолӣ умедвор ҳастанд. менеҷер Риас Инглинг афзуд, ки ба ҷуз муҳаррики яхдонҳо, ки истеҳсоли онҳо зимнан дар кишвар ғайриимкон аст, вале онҳо мегӯянд, дигар ҳама намуд қисмҳои эҳтиётии молу таҷҳизотҳо дар дохили коргоҳ истеҳсол карда мешаванд, ки ин комил имкон медиҳад маҳсули коргоҳии онҳо назар ба молу маҳсулоти воридшаванда дар кишвар арзон хоҳад буд. мо нарху навои ҳам намуд техникаҳои таҷҳизотҳои воридшавандаро омӯхтем. барои имсол яхдонҳои истеҳсоли маҳшҳои Минск, Ташкент ва кишварҳои Хитойро насиб бошад, моли мо бо нархи арзон ба бозор мебарад, гуфт менеҷери Риас Инглинг. дар суҳбат бо мо гуфт, бино ба иттилоъи манбаъ, ҳоло дар радифи Риас Инглинг дар минтақаи шимолу шарқии Хуҷанд сохтмони корхонаи дигари синотҳои бо номи Имрансохт идома дорад. Имрансохт, ки гуфта мешавад, аз сардхона ва анбори нигоҳдоштаи сабзавот иборат буда, имкони ғунҷондидани то 3000 тонна маҳсулоти кишоварзиро доро хоҳад буд. Имрансохт ва Риас Инглинг ҳарду аз тариқи сармояи мустақим ва аз сӯи ин соҳибкори ватанӣ бунёд карда мешавад. бо ба кор оғоз намудани ин ду коргоҳи саноатӣ ҳудуди 330 нафар ба ҷойи кор фаро гирифта хоҳанд шуд. мақомоти ҳукумати шаҳри Хуҷанд мегӯянд, ин ду коргоҳи ҷадидро аз шумори коргоҳи иншооти беғ аз 200 ададе медонанд, ки дар остонаи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Хуҷанд бунёд хоҳад шуд. мана дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, Тоҷикистон пешрафта истодааст, хеле хуб. мана заводи телевизор, заводи холодильник, ҳама чиз меборад. то 2025 то 2030 сол иншоалло ҳамаи чиз бо даже мошини завод мебарад. шумо чӣ фикр доред? ҳатман дар комментария нависед.